дар ҳамин вақт ман ин тифли бурида шударо гирифта бо чашми сар дидам, ки дар асл бача будааст, яъне ӯзе ки духтар гуфта буд дар асл писар будааст. вуҷудам ба ларза даромаду аз чашмҳоям ашк мерехт. вақте ин ҳолро зану шавҳар диданд, падар худашро маломат мекард, модар бошад доду вой карда фиғон мекард. дӯстон, ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои оригинал ва турани тозаро ба шумо тавсия медиҳем. Экумени паста барои простатит ва мардонагиро ба қувват кардан. Самиуван барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад. Миноксидил барои мӯйсарваришро ғафз кардан ва баровардан. Пигменто барои касалии пӯст ва бемории пес. Крем френк барои муҳлати хамхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқа. Фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад. ва ҳамчунин доруҳои кирм барои кӯдакон ва одамои калон. доставка ба тамом шаҳрҳои Россия ҳаст ва ҳамчунин агар Москва бошад ба тамом метро доставкаш бепул аст. Марҳамат. дар интернет як навистаҷотеро хондам, сахт дар ҳайрат афзудам. як зане вақтҳои пеш дар таваллудхона зани доя шуда кор мекардаасту акнун дар ислом хеле мустаҳкам истодааст. ва худ чунин нақл карда нависта будааст. мегӯяд: рӯзе як оила ба наздам омаду гуфт: ба фарзанди панҷуминам ҳомиладор шудам ва ба ӯзи рафта дидам, ки боз духтар будааст. илтимос гирифта партоед, яъне мехоҳам ки сидқ аборт кунам. ин зани доя пурсид ба он оилае ки ба наздам омад. назар ба шиками ӯ кардам, дидам ки хеле ҳомилааш аллакай калон шуда монда будааст. пурсидам: фарзанди шумо чанд қарина шуд? гуфтанд ки 5 моҳаро қариб буд мекунад. гуфтам: мумкин нест, ин корро карда наметавонам. онҳо илтимос мекарданд ки тифлро гирифта партоям ва барои кардани ин корам пули калон ҳам доданд. ин зани доя менависад, мегӯяд: вақте пулро дидам, шайтон ба нафсам ҳамроҳ шуд ва ман қарор кардам, ки ин тифлро гирифта мепартоям. эҳтимол барои ҳамин корам то охири умрам афсӯсҳо мехӯрам, аммо барои пул барои нафсам ин корро кардам, мегӯяд. имрӯз аз ҷиҳати ислому аз ҷиҳати тиббиёт ҳам гирем, ин кори осон нест. яъне ҳар инсоне ки мехоҳанд ки сидқи фарзанд кунанд, яъне ки аборт кунанд, тифлакро бурида мегиранд, онро аз ҷисму бадани худашон майда карда мегиранд. зани доя мегӯяд: ин тифлро аз модар гирифтам, бароям хеле вазмин шуд, аммо майда карда гирифтам, бурида гирифтам. дар ҳамин вақт ман ин тифли бурида шударо гирифта бо чашми сар дидам, ки дар асл бача будааст, яъне ӯзе ки духтар гуфта буд дар асл писар будааст. вуҷудам ба ларза даромаду аз чашмҳоям ашк мерехт. вақте ин ҳолро зану шавҳар диданд, падар худашро маломат мекард, модар бошад доду вой карда фиғон мекард. тасаввур кунем, азизон, мо барои ин ғамгин шудем, ки тифлак писарча будааст. ҳамин хел не? ҳар яки мо шояд гӯем, ки ҳайф шуд, як писарча буд, мо гирифта партофтем. агар дар ҳамин ҳол духтар мебуд чӣ? шояд ки парвое надоштем. астағфируллоҳ. бинед, падар худро маломат дораду модар доду фиғон. барои чӣ? барои оне ки писарча будааст. агар духтар мебуд, шояд инҳо парво надоштанд, чун худ розӣ шуда омаданд, гуфтанд ки 5-мин фарзанди мо духтар аст, мо инро намехоҳем. шарт нест писар бошаду ғамгин бошему, аммо духтар бошад, барои ин корамон бепарво бошем. имрӯз ҳаст одамони зиёде, ки ба ин кор даст мезананд, фарзандони худро қатл мекунанд. агар имрӯз ба ин кор даст зада бошед, тавба кунед, дар назди Аллоҳ зору нола кунед, ки шуморо бубахшад. фардо рӯзи қиёмат ҳамон тифлоре, ки шумо қатл кардед, дар назди худованд ояду гӯяд: ман чӣ гуноҳ доштам, ки манро қатл кардед? шумо чӣ ҷавоб медиҳед? ҳаст инсонҳое, ки бовар кунед, вақте ҳамсарашон духтар таваллуд мекунад, лаътукӯб мекунанд, ҳатто талоқ медиҳанд.
дар давраҳои ҷоҳилият ҳамаи мо шумо медонем духтаронро зинда ба зинда рафта гур мекарданд. вақте паёмбари нозанин Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам қадру қимати занҳоро баён кард, баъдан фаҳмиданд ки занҳо чӣ қадар қадру қимату бузурге доранд. шарт нест духтар бошад аборт кунем ва писар бошад ғамгин шавем.